саломи худро ба тамоми мухлисону ҳаводорони футболи меҳан мерасонем. рақобатҳои даври 16-уми лигаи олӣ имрӯз ба анҷом мерасанд ва телевизиони футбол ҳайати ҷодию техникии он айни ҳол дар шаҳри хуҷанд дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем. тазмим гирифтем ки якҷоя бо шумо дерби шаҳри хуҷандро тамошо кунем. ҷиҳати омода гардидан ба ин рақобат мизбонон нисбат ба бонгдорон вақти бештар доштанд. Уқобон пас аз бозӣ бо бошгоҳи Истаравшан дар доираи давраи қаблӣ наздики як моҳ танаффус доштанд. Дастаи Эсхата бошад ҳамагӣ 4 рӯзро дар ихтиёр дошт то барои ин бозӣ омодагӣ бинад. Бояд қайд кард ки бозии охири Эсхата дар доираи ҷоми Тоҷикистон буд ки бонгдорон санаи 14 сентябр дар финали он муқобили дастаи Регар Тадази шаҳри Турсунзода ҳамагӣ 4 рӯз қабл бо ҳам бозӣ карда буданд. эътиминон мебандем ки сармураббии дастаи Эсхата Шӯҳрат Умаров ҳамаи ин омилҳоро ба инобат гирифтааст, тадбирҳои заруриро андешидааст ва дастаи меҳмон дар ин рақобат бо мизбонон бозии баробар нишон медиҳад. Дар умум мо аз ҷониби ҳар ду тим бозии хуб, ҷолиб ва диданиро мутаваҷҷеҳ хоҳем гардид. Дар мавсими кунунӣ аллакай дастаҳо як маротиба дар доираи даври 5-уми лигаи олӣ бо ҳам андари майдони рақобат шуда буданд. Он бозӣ дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд дар майдони хонагии дастаи Эсхата сурат гирифт ки соҳибони майдон дар он дидор натавонистанд ки соҳиби имтиёз бишаванд. Голи аввалро Сергей Сканян ба ҳадаф расонид дар дақиқаи 2 илованамудаи довар ба қисмати аввали бозӣ ки айни ҳоли ин бозингар дар равзанаи гузариши трансферӣ ба ҳайати бошгоҳи вахши шаҳри Бухтар гузариш карду айни ҳол шарафи он бошгоҳро ҳимоя карда истоданд. Баъдан дар қисми дуюми бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 79 Ҳоҷӣ Абдуманон ҳисоби бозиро боз кард ва соҳибони майдон дар он дидор натавониста буданд ки ҳисобро нигоҳ доранд. Баъдан Шӯҳрат Шоназаров голи дуюми дастаи Хуҷандро ба ҳадаф расонид. Бо ҳамин ҳисоб уқобон дар он дидор тавониста буданд ки ба пирӯзӣ даст ёбанд. ҳама чиз омода аст. мухлисони азиз, пас аз садои ҳуштаки довар ки айни ҳол баланд шуд, бозӣ расман оғоз гардид. биёед шуморо бо ҳайати бошгоҳҳо, бо ҳайати аввалияи дастаҳо ошно намоем. баъдан шарҳи бозиро идома хоҳем дод. бозигари рақами 1 дарвозабон Никита Жемо аст ки дар ҳамин равзанаи гузариши трансферӣ ба ҳайати уқобон аз ҳайати бошгоҳи Велеси давлати Русия пайваст. инҷо ба иштибоҳ роҳ доданд бозигарони дастаи Эсхата ва довари рақобат ба фоидаи уқобон зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. бозигарони дигар дар ҳайати дастаи Хуҷанд рақами 23 Фирӯз Қараев аст, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, рақами 6 Давроҷон Эргашев, рақами 91 Асилҷон Бегимқулов. инҷо имконият барои бозигарони дастаи Хуҷанд буд ки дифогарони сафедпӯш онро бартараф карданд. бо ҳамин вазъияти ба амал омада аз ҷониби сафедпӯшҳо бартараф карда мешавад. инҷо имконияти навбатӣ бозигарони дастаи Эсхата бартараф шуд. бозигарони дастаи Хуҷанд ба ҳуҷум мерасанд ва инҷо бубинед ки тӯбро дар назди пои худ хуб идора карда натавонист Григорий Минасян. бозигарони дастаи Хуҷанд, бозигарони дигар таҳти рақами 91 Асилҷон Бегимқулов, рақами 30 Шӯҳрат Шоназаров, рақами 27 Евгений Терзи, рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев, рақами 7 Григорий Минасян гуфтем, рақами 9 Боёрҷон Сангинбоев ва таҳти рақами 99 ҳамлагаре ки дар ҳамин равзанаи гузариши трансферӣ ба ҳайати дастаи уқобон пайваст Игор Вукчевич мебошад. сармураббии дастаи Хуҷанд Александр Крестинин аст. бозигарони дастаи Хуҷанд дар ин рақобат бо пироҳанҳои кабуд ба бозӣ ворид гардиданд. биёед ба ҳайати асосии ҳайати аввалияи дастаи Эсхата ошно шавем. дарвозабони онҳо рақами 12 Иззатулло Турсунов аст. бозигарони дигар рақами 4 Абдураҳмон Узоқов, рақами 21 Зоирҷон Турсунов, рақами 2 Соҳибҷон Ҳакимов, рақами 29 Сардорбек Хурсандов, рақами 23 Дилшодҷон Каримов, рақами 20 Ҳайдаршоҳ Худоидодов, рақами 17 Иброҳим Эшонхонов. инҷо ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Эсхата метавонистем ки мутаваҷҷеҳ бишавем, албатта агар дифогари дастаи мизбон он тӯбро аз назди ҳамлавари бонгдорон намегирифт. бозигарони дигар дар ҳайати дастаи Эсхата гуфтем рақами 17 Иброҳим Эшонхонов, рақами 13 Бекзод Саедов, рақами 7 Санҷар Хисибоев ва бозигаре ки таҳти рақами 22 дар ин рақобат ҳунарнамоӣ мекунад
мекунад. Ин Асадбек Махтумов аст, сармарбии дастаи Эсхата. Шурат Умаров ба ҳисоб меравад. Меҳмонон дар ин рақобат бо пироҳанҳои сафед ба бозӣ ворид гардиданд. Дӯстони азиз, бояд қайд кард ки дастаи Хуҷанд дар ин бозӣ бо як ҳамлавар бозиро оғоз кард ки он ҳам гуфтем Игор Вукчевич мебошад, бозигаре ки аз ҳайати дастаи младости чемпионати Черногория ба ҳайати уқобон омад ва пас аз рафтани Шонпол Камолов ба дастаи Истиқлол Маҳсин Бозингар мавқеи худро дар ҳайати аввалияи дастаи Хуҷанд пайдо кард. Имконияти хуб аст барои уқобон то вазъиятро барои бозигарони дастаи Эсхата душвортар ҳам кунанд. Бозигузорӣ мешавад. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб рост ба самти дастони Иззатулло Турсунов ҳаракат кард. мавҷи нави ҳамлаи бозигарони дастаи Хуҷандро метавонем мутаваҷҷеҳ бишавем. Даврон Эргашев буд ки тӯбро ба ҳамдастааш ирсол кард. Ирсоли ноаниқ буд аз ҷониби сарвони дастаи Хуҷанд. бозигарони дастаи Хуҷанд ҳамоно бо тӯб қарор доранд. Инҷо яке аз бозигарони ин тим аз пой афтонида мешавад. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ идома дода шавад. биёед мухлисони азиз, шуморо бо ҳайати доварон ошно намоем. бозии имрӯзаро Амирҷон Хуркашев довар аз шаҳри Душанбе ҳакамӣ карда истодааст. ба ӯ аз канорҳо Ҷурабек Содиқов аз ноҳияи Варзоб ва Исломҷон Холиқов аз шаҳри Душанбе ёри расонида истодаанд. довари чорум бошад Саёдҷон Зайниддинов, рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе мебошад. комиссари бозӣ Қаноатшо Орзуев аз шаҳри Ҳисор, нозири рақобат бошад Дилшод Назелов аз шаҳри Душанбе аст. бозигарони дастаи Эсхата имконият доштанд то ҳуҷуми навбати хешро созмон бидиҳанд. аввалин ҳуҷуми онҳо буд ки бенатиҷа ба итмом расид ва аут ба фоидаи бозигарони дастаи мазкур аст. Зоиҷон Турсунов омодагӣ мегирад то аз аут тӯбро ба бозӣ ворид кунад. ирсоли ӯ ба самти пеш ба самти Асадбек Махтумов буд ки бозигари рақами 22 даста тӯбро аз даст дод. агар ба ҷадвали мусобиқа назар афканем, дӯстони азиз, бошгоҳҳо дар 15 рақобате ки доир карданд дар мавқеъҳои шашум ва ҳаштум қарор доранд. дастаи Хуҷанд дар омор 6 ғалаба, 2 мусовӣ ва 7 бохтро ба қайд гирифтааст ки бо ин омор онҳо 20 имтиёз ба даст оварданду дар мавқеи шашум ҳастанд. бонгдорон бошанд дар 15 бозие ки доир карданд ҳамагӣ 4 ғалаба доранд, 7 мусовӣ ва 4 бохти дигарро ба қайд гирифтанд. бо ба даст овардани 19 имтиёз дар 15 бозӣ доир карда онҳо айни ҳол дар мавқеи ҳаштум ҳастанд. гуфтем дар байни ин ду тим бошгоҳи Регард Ҳадас қарор дорад ки ӯ низ айни ҳол бо бошгоҳи Истаравшан бозии даври 16 худро доир карда истодааст ва қисми аввали он рақобат бо натиҷаи 3-0 ба фоидаи бозигарони шаҳри Турсунзода ба итмом расид. вазъияти стандарти ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхата аст. ирсол ба самти пеш ва аниқтараш ба самти Абдураҳмон Узоқов буд, бозигаре ки аслан дифогар аст ва зуд ба ҳамла низ меравад. дар хатти ҳамла ба ҳамдастаҳои худ кӯмак низ мекунад. Давронҷон Эргашев сарвони дастаи Хуҷанд тӯбро соҳиб гардид, зарбаам зад ва сафедпӯшҳо дигар бора онро соҳиб шуданд. гуфтем ки охирин рақобате ки дастаи Эсхата доир кард ин дар доираи мусобиқоти ҷоми Тоҷикистон буд. дар финали он аввалин маротиба дар таърихи худ бонгдорон ба финали ҷоми Тоҷикистон баромаданд, вале натавонистанд ки дар ҳамин варзишгоҳ дастаи Регард Ҳадасро мағлуб кунанд. дастаи шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 5-0 дар ҳамин майдон зафар ёфт бар дастаи Эсхата ва ҷоми Тоҷикистонро ба даст овард. бозигари дастаи Хуҷанд дар замин хуб аст. табиби даста ба ӯ кӯмак мекунад. Орифҷон Саримсоқов табиби дастаи Хуҷанд аст.
маврид ба зикр аст ки аллакай дар доираи даври 16-уми лигаи олӣ 4 бозӣ доир гашт. Аввалин рақобат ин дерби шаҳри Душанбе буд ки бозии миёни дастаҳои клуби марказӣ Варзиши Артеш ва бошгоҳи Истиқлол доир гардид. Ҳарчанд рақобат мусови ҷанбаст шуд, вале мо дар он бозӣ 6 голро мушоҳида кардем. бозӣ 3-3 ба интиҳо расид. бозии дуюм миёни бошгоҳҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Равшани шаҳри Кӯло буд ки дар майдони хонагии дастаи ҳосилот баргузор шуд. Он бозӣ низ ҷолиб буд, бо ҳисоби 2-2 ҷанбаст шуд. бозии дигар дар варзишгоҳи Вахш баргузор шуд. аз сабабе ки майдони хонагии дастаи Паншер дар ҳолати таъмир қарор дорад, дастаи Паншер бозии худро дар майдони хонагии дастаи Вахш бо соҳибони майдон баргузор кард. ҳарчанд бозии хуб нишон доданд, имконият барои бозигарони дастаи Паншер пайдо мешавад. Зарбаам иҷро гардид ва бубинед ки зарбаи қавӣ зад. Абдураҳмон Узоқов дифогари дастаи Эсхата аз зери пои дифогари дастаи Хуҷанд зарба зад, вале чӣ гуна ки дидед, Никита Жемо дарвозабони дастаи Хуҷанд дар мавқеи худ устувор буд, самти ҳаракати тӯбро муайян кард ва бе ягон мушкилӣ онро бо даст дошта гирифт. гуфтем дар доираи даври 16-ум Паншер дар майдони Вахш бозӣ кард ва бо натиҷаи 2-3 соҳибони майдон дар он дидор ба пирӯзӣ даст ёфтанд. бозии дигар миёни дастаҳои Ҳулбук ва Барқчӣ буд ки дар сафар Барқчӣ дар он бозӣ ҳунарнамоӣ кард ва бо ҳисоби 2-0 дастаи Ҳулбукро аниқтараш мағлуб кард. бозии миёни дастаҳои Регартадас ва Равшан Иста Равшан аниқтараш айни ҳол ҷараён дорад. бо ҳисоби 3-0 дар қисмати аввал дастаи Регартадас гуфтем пешсаф аст ва бозии охирин ин дерби шаҳри Хуҷанд мебошад ки мо шумо якҷоя онро тамошо карда истодаем. тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Хуҷанд аст. Фирдавс Абдусалимов аз аут тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. Бояҷон Сангинбоев бо тӯб ба самти қафо ба самти дифоъ мавқеъе ки Асилҷон Бегимқулов қарор дошт пас медиҳад. ҳамоно бозигарони кабудпӯш тӯбро дар идораи худ нигоҳ медоранд, фурсат меҷӯянд, холигӣ пайдо карданиянд дар мавқеи дифои дастаи Эсхата. аз канори рости майдон онҳо ба ҳуҷум мегузаранд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. бубинед ки бо тӯб хуб бозӣ мекунад Ҷаҳонгир Эргашев. дифогарон фишор оварданд ва ӯ маҷбур шуд ки тӯбро ба қафо ба самти Шӯрат Шоназаров ирсол кунад. ирсол ба муқобил ба канори чапи майдон аст. Фирдавс Абдусалимов ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. вазъияти хуб буд барои бозигарони дастаи Вахш Хуҷанд аниқтараш. мавҷи нави ҳамлаи бозигарони дастаи Хуҷандро мо метавонистем ки мутаваҷҷеҳ бишавем, вале акнун меҳмонон ба аксулҳуҷум мегузаранд. бубинед ки имконият барои онҳо пайдо мешавад. инҷо садгузории дуруст ҳам кард Асилҷон Бегимқулов ва бо ҳамин ҳуҷуми хавфноки бозигарони дастаи Эсхата ки аз аксулҳуҷум ибтидо гардид бенатиҷа ба итмом мерасад. дар замин хоб аст Санҷар Ихсибоев. довар ҳанӯз ба ӯ таваҷҷӯҳ накардааст. ирсол ба самти пеш ба Асадбек Махтумов аст. инҷо дар рақобат бо дифогари дастаи Хуҷанд Фирдавс Абдусалимов ин бозингар натавонист ки тӯбро соҳиб бишавад. акнун довар садои хуштаки худро баланд мекунад ва бояд ба Санҷар Ихсибоев расидагӣ кард. бозии охирине ки бозигарони дастаи Хуҷанд дар доираи лигаи олӣ доир карданд, ин дар
варзишгоҳи марказии шаҳри Саравшан сурат гирифта буд. уқобон дар сафар бозиашонро бо натиҷаи 1-1 ҷамъбаст карданд. дар қисмати аввали бозӣ бозигарони дастаи Саравшан як нафар кам монданд. Маназаров дар дақиқаи 5 эълом намудани довар ба қисмати аввали бозӣ корти сурх гирифт. Ирсоли тавилӣ ба самти пеш буд дар мавқее ки Игор Вукшевич қарор дошт. маротибаи дигар ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Хуҷандро мо метавонистем ки мутаваҷҷеҳ бишавем, вале бубинед ки тӯбро хуб идора кардан наметавонад. бозигари рақами 99 дастаи Хуҷанд Игор Вукшевич. хуб баъдан дар он рақобат бо дастаи Саравшан аввалин шуда хуҷандиҳо ба дарвозаи худ гол сар медиҳанд. аниқтараш аз зарбаи пеналти Фарҳод Амирӣ дар дақиқаи 80 ба дарвозаи дастаи Хуҷанд гол зад ва Алишер Шукуров дар дақиқаи 6 эълом намудани довар ба қисмати дуюми бозӣ ҳисоби бозиро баробар кард ва ба ин тартиб ҳангоме ки пирани худро бадар кард, довар инро хуб мутаваҷҷеҳ шуд ва ба ӯ корти зарди дуюмро нишон дод ки ин ба таври худкор ба корти сурх табдил ёфт. бозӣ гуфтем бо натиҷаи 1-1 ҷамъбаст шуд. аз канори рости майдон бозигарони дастаи Хуҷанд ба ҳуҷум мегузаранд. ирсол ба дахили ҷаримагоҳ Игор Вукшевичро ки бубинед ҷайшан анҷом дод, вале ҳамлавари марказии дастаи Хуҷанд ба тӯб намерасад. имконияти навбатӣ барои мизбонон пайдо мешавад. Буерҷон Сангинбоев бо тӯб аст, ба қафо пас дод ба самти Фирдавс Абдусалимов. Фирдавс Абдусалимов то ба дақиқаи 15 дар ҳуҷумҳои бозигарони дастаи Хуҷанд фаъолона иштирок карда истодааст. мо аллакай чанд маротиб ӯро дидем ки дар нимаи майдони ҳариф рақобат карда истодааст. ҳарчанд ин бозингар дифоъгар аст. Григор Минасян, Евгений Терзи, ҷо ба Игор Вукчевич пас медиҳад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо мешавад. бубинед ки чӣ гуна фурсати беҳтаринро истифода карда натавонистанд мизбонон. Григорий Минасян беҳтарин фурсат дошт то ҳанӯз дар нимаи аввали қисмати якум ҳисоби бозиро кушояд, вале ба тӯб расида наметавонад. бозигари рақами 7 дастаи Хуҷанд. қабл аз оғози бозӣ ба мо иттилоъ доданд ки ду тан аз бозигарони дастаи Эсхат дар ин рақобат ба дастаи худ кӯмак карда наметавонанд, ки яке аз онҳо Бахтиёр Зарипов мебошад, бозигари рақами 11, бозигари асосии ҳайати аввалия ҳам аст ин ва дар рақобати финалии ҷоми Тоҷикистон дар бозӣ бо тими Регартадас ин бозингар корти сурх гирифта буд ва аз ин хотир дар ин рақобат иштирок карда наметавонад. бозигари дигар ки бо сабабҳои кортҳои зарди зиёде гирифтааш дар ин бозӣ иштирок карда наметавонад, ин Абдусамад Самадов аст. бо эҳтимоли зиёд ӯро низ дар ин рақобат нахоҳем дид. тӯбро дарвозабони дастаи Хуҷанд Никита Жемов ба бозӣ ворид кард. ирсоли тавелӣ ба самти пеш ба самти Игор Вукчевич аст. Санҷар Ихтибоев бозигари дастаи Эсхат аст пойафтонида мешавад. вазъияти стандартӣ ба фоидаи меҳмононам аст. тӯбро аз зарбаи ҷаримавӣ маҳсунҳо ба бозӣ ворид карданд.
بازیگران دسته اسخطه با هجوم می‌گذارند. ارسال طویلی با کنار راستی میدان بود و ابراهیم شانخانوف تو پاس داده می‌شود. ارسال با داخل جریمه‌گاه و دفاعگر قامت بلند دسته خوجند اصیلجان بگیم قلوف این وضعیت را برطرف می‌کنند. دسته اسخطه در دایره لیگ عالی آخرین بازی خود را با مقابل دسته هولبوک ناحیه واسه دایر کرده بود. در دوره دوری 15 بانکداران در میدان خود بازی کردند. نخستین شده محض آنها با زدن گل دست یافته بودند. سنجر اخسیبویف در دقیقه هفتم از وضعیت استانداردی که در داخل جریمه‌گاه از ضربه پنالتی با آنها مهیا گشت استفاده کرد. توانست حساب را کشاید. قسمت اولی بازی با همان نتیجه به اتمام رسید. در نیمه دوم باشد شوکتی هوتم از هیئت دسته هولبوک توانست که در دقیقه هفتادم با زدن گل دست یابد و حساب رو برابر کند. در آن رقابت دیگر حساب تغییر نیافت و با نتیجه 1-1 دسته ها بازیشان را جمع بست کردند و دسته اسخطه مساوی نوبتی خود را به قید گرفت. اگر با تاریخ بازی‌های بین همدیگری باشگاه‌ها نظر افکنیم، در 10 بازی اخیر خود باشگاه خوجند آمار بهتر دارد. صاحبان میدان در 7 رقابت توانستند که با پیروزی دست یابند. 1 بازی آنها مساوی جنبست شد و بانکداران همگی در 2 بازی با پیروزی دست یافته بودند که آخرین غلبه آنها در سال 2022 اتفاق افتاده بود. در دایره دوره اول لیگ عالی در آن موسم در آخر بازی شهزاد عبدالرحمانوف با زدن گل دست یافته بود. در دقیقه 3 اضافه کرده داور به قسمت اساسی بازی و باید قید کرد که محض در همون رقابت بازیگران دسته خوجند از دقیقه 27 سر کرده 10 نفره بازی رو ادامه دادند. ارسال با کنار راستی میدان است. سنجر رخسیبویف در داخل جریمه‌گاه حرکت کرد تا توپ رو در اداره خود بگیرد، ولی از نزد پایه‌های بازیگر رقم 7 دسته اسخطه توپ رو رد دادند. گفتم که در دایره دور اول آنها با هم رقابت کرده بودند. از دقیقه 27 سر کرده بازیگران دسته خوجند رقابت را 10 نفره ادامه دادند و در دقیقه 81 یک بازیگر دیگر عقوبان کارت سرخ گرفت و محض همین شماره کمی بازیگران دسته خوجند باعث بر آن شده بود که بانکداران فعالتر بشوند و گفتیم که در آخر رقابت 1 گل به هدف رسانیدند و حساب با نتیجه 1-0 به فایده دسته اسخطه جمع بست شده بود. صورت بازی کمی آرام شود. توپ را صاحبان میدان اداره کرده ایستادند. فردوس عبدالسلیموف با توپ با مرکز میدان پس میدهد با موقع که در آنجا یوگنی ترزی بازی میکند. توپ را با بازیگران دسته اسخطه را ما متوجه گردیدیم. اینجا توپ در نزد پایه‌های دورانجان ارگاشف بود. از این خاطر نیکتا ژیم نگذاشت که ضربه کنجی با فایده بازیگران دسته اسخطه شود. بازی سرگل که میان این دو تیم صورت گرفته بود در سال 2023 اتفاق افتاده بود در دوره رقابت‌های دوره 16 لیگ عالی که آن رقابت با نتیجه 4-3 با فایده بازیگران دسته خوجند جمع بست شد. یک باره بازیگران دسته خوجند 3 گل با دروازه اسخطه میزند. ننیف، بازاروف و ارگاشف مؤلفان گل بودند. بعداً حاجی عبدالمنان در دقیقه 81 گل اولی بازیگران دسته اسخطه را زد. پرویز جان علیف گل چهارم دسته خوجند را زد و بعداً ظریفوف و رومان هیبابا گل‌های
навбати бозигарони дастаи Эсхатаро ба ҳадаф расониданд. қариб буд ки бозигарони дастаи Эсхата камбек кунанд, вале чӣ гуна ки гуфтем бозигарони дастаи Хуҷанд тавонистанд ки дар он бозӣ ба пирӯзӣ даст ёбанд. тӯб аз майдон берун мешавад, аут ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхат аст. то ба дақиқаи 23 рақобат, дӯстони азиз, мо ягон имконияти беҳтарини голзаниро аз ҷониби ҳар ду тим мушоҳида накардем. ҳарчанд фурсатҳо буд аз ҷониби ҳар ду тим ба дохили ҷаримагоҳ ҳамлагарони онҳо ворид гардиданд, вале зарбаи рост ба самти дарвоза анҷом дода нашуд. бозигарони дастаи Хуҷанд бо тӯб қарор доштанд. ин маротиб нез Игор Вукчевич паси дуруст анҷом дода наметавонад. ягона мусовие ки дар 10 бозии охир ин ду тим дар бозиҳои байни ҳамдигаре ба қайд гирифтанд, дар доираи даври 18 лигаи олӣ буд дар соли 2022. дар он мавсим нахустин шуда уқобон ҳисоби бозиро кушоданд. Ҷаҳонгир Эргашев дар дақиқаи 41 ба задани гол даст ёфта буд. қисмати аввалии бозӣ бо ҳамон натиҷа ба этмом расид. Мубинҷон Муминов дар дақиқаи 84 аз ҳайати дастаи Эсхат тавонист ки ба задани гол даст ёбад, ҳисоби бозиро баробар кунад. бо ҳамин натиҷа дастаҳо бозиашонро ҷамъбаст карданд. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Эсхат пайдо мешавад. Асадбек Махтумов бо тӯб қарор дорад, ирсоли дуруст анҷом дода натавонист, чунки сутуни дастаи Хуҷанд Давронҷон Эргашев дар мавқеи худ устувор буд. ин ирсолро бармегардонад. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Эсхат пайдо мешавад. тӯбро аз назди пойҳои худ хеле дур кард дифогари дастаи Эсхата Абдураҳмон Узоқов. нисбат ба дигар ҳамлагарон ва бозигарони хатти ними ҳимояи бозигарони дастаи Эсхата маҳз бозигари рақами 4, бозигари хатти дифоъ Абдураҳмон Узоқов фаъол аст. ирсол ба самти Санҷар Рехсибоев аст ва боз ҳам тӯбро Давронҷон Эргашев бармегардонад. агар ба ҷадвали мусобиқа назар афканем, айни ҳол дастаи Вахш дар садри ҷадвал қарор дорад. палангони водии Вахш дар 15 бозӣ ки доир карданд 33 имтиёз доранд ва ин шумораи имтиёзҳо онҳоро садрнишини ҷадвал кардааст. дастаи клуби марказии варзиши Артиш бошад 16 бозӣ доир кардааст. ин бошгоҳ 32 имтиёз ба даст овард дар ин миқдори бозиҳое ки доир кард ва айни ҳол дар зинаи дуюм аст. фурсати навбатӣ барои уқобон пайдо мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ҳам буд, вале касе нест ки ин пасро соҳиб шавад. маротибаи дигар бонгдорон тӯбро аз аут ба бозӣ ворид мекунанд. дар ҷадвали онлайнӣ дастаи Регар Тадас аз сабабе ки бо ҳисоби 3-1 айни ҳол пешсаф аст, дар мавқеи шашум аст. аз дастаи Хуҷанд як зина пеш гузашт. дастаи Барқчӣ бошад дар мавқеи ҳафтум ҷой гирифтааст, 21 имтиёз дорад. имтиёзҳои ин бошгоҳ бо Хуҷанд баробар аст. аз сабабе ки таносуби тӯбҳои уқобон беҳтар аст, онҳо аз ин бошгоҳ дар зинаи баландтаранд. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Эсхата пайдо мешавад ва бубинед ки Асадбек Махтумов аз пой афтонида шуд дар дохили ҷаримагоҳ. довари бозӣ Амирҷон Хоркашев ба нуқтаи зарбаи ҷаримавии 11 метра ишора мекунад.
суратафзои хуб дошт бозигари рақами 22 дастаи Эсхата имконият пайдо кард, вале чӣ гуна ки дидед бозигарони дастаи Хуҷанд ба ӯ фурсати зарбазанӣ надоданд, ӯро аз поя афтониданд. на инҷо зарбаи ҷаримавӣ будааст. довар ишорат мекунад ки дифогарони дастаи Хуҷанд, аниқтараш бозигарон дар дохили ҷаримагоҳ девори сунӯӣ бисозанд. Сардорбек Хурсандов, Айдаршоҳ Худоидодов ва бозигарони дигаре дастаи Эсхата дар назди тӯб қарор доранд. бо эҳтимоли зиёд Сардорбек Хурсандов зарбаи ҷаримавиро иҷро хоҳад кард, чунки ӯ омодагӣ мегирад барои ин. на зарба ба дохили ҷаримагоҳ ва бубинед ки чӣ гуна севи хуб анҷом медиҳад. ҷо бозигари рақами 17 дастаи Эсхата Бекзод Саидов буд ки ин вазъияти стандартиро иҷро кард ва зеботар аз зарбаи анҷом додаи ӯ маҳз севи Никита Жемо дарвозабони дастаи Хуҷанд буд. аз зарбаи кунҷии бозигарони дастаи Эсхата тӯбро ба бозӣ ворид мекунанд. Эрсол ба дохили ҷаримагоҳ, ин маротиб нест дарвозабон ҷаҳиши хуб анҷом дода тӯбро бо даст баргардонед. Амирҷон Хоркашев ишорат мекунад ки ба муқобили дарвозабони дастаи Хуҷанд қоидаи бозӣ вайрон карда шудааст. аз ин хотир зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи онҳо аст. Даврон Эргашев ирсол ба самти Фирдавс Абдусалимов, пас ба самти пеш Григорий Минасян, фишор кам дар кам эҳсос мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи Эсхата. бонгдорон тӯбро аз авт ба бозӣ ворид мекунанд. Зӯёҷон Турсунов тӯбро ба самти пеш пас медиҳад. боз ҳамаат аст ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхата. ин маротиб наздиктар мешаванд сафедпӯшҳо ба нимаи майдони мизбонон. Зӯёҷон Турсунов паси ӯ ба самти Санҷар Ихсибоев буд. пои сарда мекашад бозигари дастаи Хуҷанд. довар ба дифогари фаъоли дастаи Эсхата корти зард нишон медиҳад. Абдураҳмон Узоқов бо корти зард ҷазо дода шуд. ин бозигарро мебояд ки аз ин ба баъд эҳтиёткор бошад. Фирдавс Абдусалимовро аз поя афтонид. маълум мешавад ки осеби бардоштаи ин бозингар он қадар ҷиддӣ набудааст. ӯ метавонад ба пой хеста бозиро идома диҳад. мавсими кунуниро бонгдорон бо бохт оғоз карданд. дар доираи даври аввал онҳо ба меҳмонии дастаи Вахш рафтанд. бозӣ дар варзишгоҳи
дастаи бахш баргузор шуд. Бо ҳисоби 3-1 мизбонон дар он рақоба тавонистанд ки ба пирӯзӣ даст ёбанд. голҳоро Сунатулло Исмоилов, Нуриддин Ҳамроқулов ва Дмитро Билонок аз ҳайати дастаи бахш ба ҳадаф расониданд ва голи шармшикани бонгдоронро дар он рақобат Ҳамидулло Абдуҳамидов дар дақиқаи дуюми илованамудаи довар ба қисмати аввали бозӣ аз зарбаи пеналти ба ҳадаф расонида шуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Эсхата. бо тӯб Иброҳим Эшонхонов қарор дорад, ба самти Зояҷон Турсунов ирсол гардид. пас ба дохили ҷаримагоҳ ҳам буд ки ягон нафар аз бозигарони дастаи Эсхата онро соҳиб шуда натавонистанд. ин метавонад ба аксулҳуҷуми соҳибони майдон оварда расонад. суратафзои Шурат Шоназаровро мутаваҷҷеҳ гардидем. пас ба самти Григорий Минасян, Фирдавс Абдусалимов бо тӯб бора ба Минасян баргардонда мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ аз ҷониби Евгений Терзи буд. Игор Вукчевич ба он расида наметавонад. тӯб аз майдон берун мешавад аз ҷониби дифоъгари марказии дастаи Хуҷанд Давронҷон Эргашев. дақиқаи 34-уми бозӣ ҷараён дорад. мухлисони азиз, айни ҳол ҳисоб кушода нашудааст. як фурсати беҳтарин доштанд бозигарони дастаи Эсхата дар наздикии ҷаримагоҳ аз вазъияти стандартӣ ки чӣ гуна ки дидед зарбан ба самти дарвозаи Никита Жемо анҷом дода шуд. дарвозабони дастаи Хуҷанд тавонист ки бо як ҷаҳиши хуб он зарбаро баргардонад. Игор Вукчевич тӯбро то ба охир дар назди пойҳои худ идора карда натавонист. бонгдорон онро соҳиб мешаванд. дастаи Эсхата нахустин ғалабаи худро дар мавсими кунунӣ дар доираи даври дуюм ба қайд гирифтааст. бонгдорон дар он бозӣ дар майдони худ ҳунарнамоӣ карданд. ҳарчанд аз дақиқаи 68 сар карда бо хориҷ шудани Диёрбек Шавқиев аз майдон бозиро 10 нафара идома дода бошанд ҳам дар дақиқаи 83 Асадбек Махтумов голи ягонаи он бозиро ба ҳадаф мерасонад. бозӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид ва дастаи Эсхата тавонист ки дар доираи даври дуюм дар мавсими кунунӣ аввалин пирӯзии худро ба қайд бигирад. пирӯзии дуюми ин бошгоҳ ба муқобили дастаи Ҳулбук аст ки дар доираи даври чорум рӯзи 4 апрел бошгоҳҳо ба масофи ҳам омаданд. дастаи Эсхата дар он бозӣ бо ҳисоби 5-2 зафар ёфта буд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Эсхата буд ки онро дифоъгарон бартараф карданд. мавҷи нави ҳуҷуми соҳибони майдон оғоз мешавад. кӯшиш карда истоданд дифоъгарон то онро бартараф кунанд. Санҷар Рехсибоев натавонист ки тӯбро дар назди худ нигоҳ дорад. боз ҳам дифоъгари бошгоҳ ба ӯ пас медиҳад. кабудпӯшҳо фурсат доранд ҳуҷуми худро хавфноктар кунанд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ вале паси хеле баланд анҷом медиҳад Григорий Минасян. аз ҷониби кабудпӯшҳо ирсолҳои тавилӣ ба дохили ҷаримагоҳ бештар ҳам ҳаст, вале Игор Вукчевич дар қабати дуюм тӯбро хуб қабул карда наметавонад. дар баъзе ҳолатҳо тӯб болотар аз мавқеи ӯ ҳаракат мекунад. аниқтараш ирсолҳое ки ба самти ин ҳамлавари марказии дастаи Хуҷанд анҷом дода мешавад баландтар ҳастанд. дар баъзе ҳолатҳои дигар бошад дар қабати дуюм дифоъгарони дастаи Эсхата хуб бозӣ мекунанд. Иззатулло Турсунов аз назди дарвозаи худ тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. Санҷар Рехсибоев бо тӯб ба самти пеш ҳаракат мекунад. зарба аз масофаи дур. ин маротиб Фирдавс Абдусалимов онро баргардонид. кабудпӯшҳо ба аксулҳуҷум мегузаранд. бубинед ки тӯбро соҳиб шуда тавонист. Григорий Минасян ба қафу пас дод ба Шурат Шоназаров, вале бозигари рақами 3 дастаи
хуҷанд паси дуруст анҷом дода наметавонад. вазъияти стандартӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхат аст. Асадбек Махтумовро аз пой афтониданд. инҷо ҳам дастаи ӯ ишорат мекунад ки қоидаи бозӣ дахалона вайрон карда шуд ва бояд довар ба он бозингар корти зард нишон бидиҳад. соҳибҷон Акимов аз зарбаи ҷаримавии тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. дар рақабати дуюм тӯбро хуб коркард карда натавонист Дилшодҷон Каримов. дастаи Хуҷанд низ мавсими ҷориро бо бохт оғоз кардааст. дар дораи даври аввал уқобон ба меҳмонии бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе рафтанд ки он бозӣ бо голи задаи Манучер Ҷалилов дар дақиқаи шашум ба интиҳо расид. ноком баргаштан аз сафар дар доираи даври дуюм бошад аз дастаи Вахш бо ҳисоби 2-1 мағлуб гардиданд. дар доираи даври сеюм аз ҷониби дастаи Равшан бо ҳисоби 4-1 шикаст хӯрданд. биёед ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд таваҷҷӯҳ кунем. ба самти пеш ҳаракат мекунанд. каме дигар қувват нарасид ба Ҷаҳонгир Эргашев то тӯбро ба самти ҳамдастааш ирсол кунад. пас ба дохили ҷаримагоҳ ба самти дастони Иззатулло Турсунов анҷом дода шуд. аввалин ғалабаи худро уқобон дар доираи даври чоруми Лигаи Олӣ ба қайд гирифтанд. он бозӣ бо дастаи Иста Равшан сурат гирифта буд. дерби минтақаи сӯхт голи ягонаро дар он рақобат Шон Пол Камолафе ба ҳадаф расонид. бозигаре ки гуфтем дар равзанаи гузариши трансферӣ ҳайати уқобонро тарк кард. голи ягонаи он бозиро ба ҳадаф расонида буд. хуб баъдан хуҷандиҳо дар доираи даври панҷум гуфтем Эсхатаро мағлуб карданд. баъдан Ҳулбукро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд. Регартадазро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карданд. Паншеро бо ҳисоби 3-0 мағлуб карданд. бубинед ки чӣ гуна ба самти дарвоза меҷаҳад. дарвозабон аниқтараш Асадбек Махтумов. имкон буд ки ба дарвозабон осеби ҷиддӣ ҳам расонад. ин дифоъгар, ин ҳамлагар аниқтараш, мазарат мехоҳем. довар ба ӯ корти зард ҳам нишон медиҳад. дуюмин корти зард ба бозигарони дастаи Эсхата нишон дода шуд. аввалиро Абдураҳмон Узохов дифоъгари ин даста гирифт ва баъдан чӣ гуна ки дидед Асадбек Махтумов низ бо вайрон кардани қоидаи бозӣ бо корти зард ҷазо дода шуд. ту ба дасти Буёрҷон Сангинбоев мерасад. тӯбро соҳиб шуда тавонист бозигари рақами 9 дастаи Хуҷанд, вале бо даст бозӣ кардааст. аз ин хотир Амирҷон Хоркашев садои хуштаки худро баланд кард ва зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи сафедпӯшҳо шуд. тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Хуҷанд аст. пас ба самти Эгамбердиев. тӯбро хуб коркар карда натавонист ин бозингар. истол ба самти Асадбек Махтумов.
охирин ғалабаи дастаи Хуҷанд дар доираи Лигаи бартари кишвар дар бозӣ ба муқобили дастаи Истиқлол ба қайд гирифта шуд. дар он бозӣ низ голи ягонаро маҳз Шон Пол Камолафе ба ҳадаф расонид. дар дақиқаи 11-уми бозӣ ҳисоби рақобатро кушод. дар идома ҳисоб тағйир наёфт. бо ҳамин натиҷа бозигарони дастаи Хуҷанд дар ҳамин варзишгоҳ, дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди мухлисони хеш ба ғалаба даст ёфтанд. Абдураҳмон Узоқов бо тӯб қарор дошт. дигар бора кабудпӯшонро соҳиб мешаванд дар рақобат бо Фирдавс Абдусалимов. бозигарони дастаи Эсхата тӯбро аз даст доданд. Фирдавс Абдусалимов тӯбро аз забт ба бозӣ медарорад. Давронҷон Эргашев пас ба самти муқобили майдон дар мавқеъе ки Фирӯз Қараев бозӣ мекунад равон карда шуд. Григорий Минасян, Фирдавс Абдусалимов. тӯбрабоии бозигарони дастаи Эсхатаро мушоҳида кардем. Ҳайдаршоҳ Худоидодов ба замин афтод. довар чизе ишора накард. маълум шудааст ки ҳама чиз аз рӯи қоидаи бозӣ будааст. бозӣ идома дода шуд. Иззатулло Турсунов аз назди дарвозаи худ дигар бора тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. дар доираи ҷоми Тоҷикистон дастаи Хуҷанд он қадар ҳунарнамоии хуб нишон дода натавонист, чунки рақиби аввалини онҳо дар доираи даври якҳаштниҳоии мусобиқоти ҷоми Тоҷикистон рақиби сарсахт буд. дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе. биёед ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд дар аввал таваҷҷӯҳ кунем. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва бубинед ки ин маротиб нест. ба тӯб расида натавонист. Игор Вукчевич дар идома боз бозигарони дастаи Хуҷанд имконият доштанд ки онро низ бенатиҷа ба итмом расониданд. дар рақобат бо Давронҷон Эргашев Асадбек Махтумов аз пой меафтад. осеб ҳам гирифтааст ин бозингар. бозии нахустини дастаи Хуҷанд гуфтем дар доираи ҷоми Тоҷикистон ба муқобили дастаи Истиқлол буд ки вақти асосии рақобат бо натиҷаи мусови ҷамъбаст гардид. дар дақиқаи 21 Давронҷон Эргашев ба задани гол даст ёфт ва баъдан Алишер Ҷалилев дар дақиқаи 41 ҳисоби бозиро баробар кард. вақти асосии бозӣ бо ҳамин натиҷа ба itмом расид. дар иҷроиши силсила зарбаҳои 11 метра бошад бозигарони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳисоби 6-5 ба пирӯзӣ даст ёфтанд ва ба даври баъдӣ роҳ ёфтанду қубон аз идомаи мусобиқа бенасиб монданд. садои ушдаки довар баланд мешавад. дӯстони азиз, ин аз он шаҳодат медиҳад ки қисмати аввали бозӣ ҷамъбаст шуд, ҳисоби бозӣ боз нагардид. дастаҳо 15 дақиқа ба танаффус мераванд. мо низ ҳамроҳи онҳо танаффус мекунем ва пас аз 15 дақиқа бармегардем то қисмати дуюми бозиро якҷоя бо шумо тамошо кунем. моро таг накунед. хайр.
رقم چندی خوجنده جولتی دو 4 بود چور زمین آده چور اسخط چور اسخط را دیدم چور 22 جولتی داد ای خوجنده یاد شوجه جولتی داد من دور بود ندیدم کی افتون تاپه بوده نامعلوم کی بوده 23 میلیون دیگر داد نمیدونم تاپه بود رزرو تو با خود بده دیدم من ندیدم ما دیدم جولتی داد ندیدم کی را داد دو کس داد ای سفید چور بود نه اینو در اینجا گرفتم راست چنده بز باید سه دوشید سه نول بوده بله سه دو کی رگار رگار میزگره ها خوجنده سراوشان بابا از جو یک رو که خوجنده جولتی داد کی بود ندیده شما ها؟ چی ده؟ نه همین بازی ده سرامشان همی آخری بازی ده فقط سخت میشه کمیسر گفتی کمیسر چی میگی؟ میگم من فقط سودیو را میبینیم ما اون دکار ندارم یک باید بودیم چی کنیم کمیسر را بگیم کمیسر چه دباف کنن داد؟ گفتی یک پاوزا نرمالی بود همینو داد ما ندیدم همینو داد ها؟ نه به هر حال پاوزا بسیار نبود نرمالی بود ما گفتم من خیلی چیزوش اشاره که گپای مرا دا اونجا گوش نمیکنه نه نوشتنگ نمون ما گاخیدت بیزور مول پای گپ خیلی بعد ما گفتم ما چیزا نه دباف کردم من ندیدم تو نمیگی که بعد یا منو دباف کردم تو خیلی ببین شروع کرده بعد چی میگی چه خالو ندیدی وقت یا جولتی داد خوجنده یا جولتی داد فراموش کرد او خوجنده یا خوجنده یا جولتی داد من ندیدم باید پوستان برام اسکیتر باید نمیدونم نگم نمیدونم تاپه بوده کمیسر نمیدونم کمیسر باید مطبع کنه بود این نه کمیسر این اینسپکتر کنه یه خیلی نمیگیمش Ne baca? Ne akaya man kuru time eko. Kuru time. Çorba şu. Ne da çorba. Ne de kalın. Nasıl? Ama
Я бранку. یافتم شا خدا بگیرش نه دای Semene? نه جالت گرفت کوی اتا گرفت معرف آخری سezon گفته کی کمانده فیس خاطه سوی 98 2002 2008 سبب کاروای بولینگری خودم تو تاجیکستان سویده گفتی کپتنی خودم بود کدام سالو 1998 98 2002 2008 کپتنی خودم بود آدم کوکی گفتی بودن خیلی نبوده شانده نیو 2002 2008 سانی کپتن بود آدم این سالو دا گرفتگی گرفتگی با کار بولینگری خودم انی گفتی ایوان شورات مار شی وایدی کپتنی خودم بود последний seçtik da Düzde sol, çorda sol, vay budayı. Böylesi kucağımda. بخش مهنت کدا بریدن رنگ Avuşat baş ağrıgar bak vallahi. Tıkıynaşı dostu inersin.
Медиа значит пли зум ҷидо мешавад медиа да. Уна шолара яхи команда да пухта. Бам эсхатам бонки эсхатам ки сарфарафти. Рафлира метиан ё ки хатишон мери. Не, команда. Хатишон. Спринтер хати. قبول میکنیم استودیوم به سونی لیگات چرا علیشکا دانن جدولی بازی رو برای که 20 تا باید کجا بازی میکنن این کوچه رو باشه ساعتم برام باشه استودیوم چند کیلومتر آبشام بیست؟ دیگر آبشام چند کیلومتر؟ مدام 8 کیلومتر. Что? Эй, бисорай чай. Бисорай шаҳри нав рега. Қадур неста. Науки мумкин соз дорам. У арус дорам. Ну сабуш. Замина 8 диди кабуто. мухлисони футбол мо ба варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ки дар шаҳри хуҷанд воқеъ гардааст бармегардем то якҷоя бо шумо дерби шаҳри хуҷандро тамошо кунем. ин бозӣ миёни бошгоҳҳои хуҷанд ва эсхат дуи миён аллакай оғоз гардид. дар нимаи аввали бозӣ мо голро мушоҳида накардем, ҳарчанд имкониятҳо аз ҷониби ҳар ду тимам созмон дода шуд, вале ҳамлагарон натавонистанд ки аз онҳо истифода баранд, махсусан дар зарбаи ҷаримавие ки бозигарони дастаи эсхат имконият доштанд. зарбаам иҷро гардид. Инҷо як имконияти дигар барои бонкдорон пайдо мешавад. зарба ба самти дарвозаам буд аз ҷониби Асадбек Махтумов ки онро бозигари рақами 22 дастаи эсхат дақиқтар ба самти дарвоза назад. خب بیایید با هیئت دسته آشنا کنیم شماره‌ها و بعدا شرح بازی رو ادامه میدیم. از دسته خوجند آغاز میکنیم چون که این رقابت محض در ورزشگاه آنها صورت گرفته است. رقم 1 دروازه‌بان نیکیتا ژرمو، بازیگر رقم 23 فیروز قرایف، رقم 5 فردوس عبدالسلیمов، 6 давронҷон эргашев، 91 асилҷон бегимқулов، 30 шурат шуназаров، 27 евгений терзи, 62 ҷаҳонгир эргашев, 7 григорий минасян, 9 боирҷон сангинбоев ва бозигар рақами 99 игор вукчевич мебошад. сармураббии дастаи уқобон александр крестинин ба шумор меравад ки ӯ дар моҳи июли ҳамин сол симати сармураббигии дастаи хуҷандро албатта пас аз рафтани рустам хоҷаев ба ӯҳда гирифта буд. бозигарони дастаи эсхата ба ҳуҷум мегузаранд. зарба аз масофаи дур ҳам буд аз ҷониби иброҳим шонхонов, вале зарбаи хеле баланд анҷом дод ин бозингар. мегузарем ба ҳайати дастаи эсхата. рақами 12 иззатулло турсунов аст. бозигарони дигар рақами 4 абдураҳмон узохов, рақами 21 зоиҷон турсунов, рақами 2
соҳибҷон ҳакимов рақами 29, сардорбек хурсандов 23, дилшодҷон каремов 20, айдаршоҳ худоидодов 17, иброҳим эшонхонов 13, бекзод саидов ва бозигаре ки таҳти рақами 7 дар қисмати аввал ҳунарнамоӣ мекард сармураббии бошгоҳи Эсхата ӯро аз майдон гирифт. ин Санҷар Ихсибоев буд ки дар мавқеи ӯ акнун Рустам Сабуров бозиро идома медиҳад. бозигари рақами 8 аст. инчунин ҳамлавари марказии ин бошгоҳ Асадбек Махтумов низ ҳаст. ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд мутаваҷҷеҳ мегардем ки аз самти рости майдон оғоз гардид. зарбаам буд аз ҷониби Фирӯз Қараев ки туб аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Хуҷанд аст. сармураббии дастаи Эсхата Шӯрат Умаров мебошад. бозигарони дастаи Эсхата бо пироҳанои сафед, бозигарони дастаи Хуҷанд дар ин рақобат бо пироҳанои кабуд ҳунарнамоӣ карда истоданд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Хуҷанд аст. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ на он қадар паси қавӣ буд. дифоъгарон тавонистанд ки аз уҳдаи бартараф кардани он ба хубӣ бароянд. дӯстони азиз, бояд қайд кард ки Шӯрат Умаров таҷрибаи бозӣ дар ҳайати дастаи Хуҷандро дорад. чӣ гуна ки ба мо иттилоъ доданд, ин бозингар дар ҳайати уқобон тавонистааст ки дар солҳои 98, 2002 ва 2008 дар ҷоми Тоҷикистон пирӯз гардида ҷоми асосиро ба даст биёрад. тубро бозигарони дастаи Хуҷанд соҳиб мешаванд. ва он аз майдон берун шуд. дар нимаи аввали бозӣ довари рақобат ба бозигари дастаи Хуҷанд, бозигаре ки таҳти рақами 23 дар хатти ҳимоя ҳунарнамоӣ мекунад, Фирӯз Қараев корти зар нишон дод. инчунин ба Абдурахмон Узоқов ва Асадбек Махтумов низ бинобар сабаби дағалона ба хато роҳ додан корти зар нишон дод. ҳайати доваронро бо шумо ошно мекунем. довари асосӣ Амирҷон Хуркашев аст аз шаҳри Душанбе. ба ӯ аз канорҳо Ҷурабек Содиқов аз ноҳияи Варзоб кӯмак мекунад. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Эсхат аст. тубро каме дур аз назди пои худ партоб мекунад Асадбек Махтумов ва бо ин сабаб дифоъгарон тавонистанд ки ин ҳолатро бартараф намоянд. аз канори дигар ба довари асосӣ Исломҷон Холиқов аз шаҳри Душанбе кӯмак карда истодааст. довари чорум Саёдҷон Зайниддинов аст, рефери ФИФА, онам аз шаҳри Душанбе аст. комиссари бозӣ Қаноатшӯ Орзуев аз шаҳри Исор ва нозири бозӣ бошад Дилшод Назипов анехтараш аз шаҳри Душанбе аст. дарвозабони дастаи Хуҷанд тубро аз назди дарвозаи худ ба бозӣ ворид мекунад. кабудпӯшҳо имконият доранд ки маҳз аз дохили ҷаримагоҳи худ ҳуҷуми навбатии хешро созмон бидиҳанд. пас ба самти Шӯрат Шоназаров аст. бозигари рақами 30 дастаи Хуҷандро аз пой меафтонад. ҳамон ӯ мубориза мебарад барои гирифтани тӯб аз майдон берун шудааст. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхат аст. Дилшодҷон Каримов омодагӣ мегирад то онро аз аут ба бозӣ ворид кунад. Давронҷон Эргашев дар қабати дуюм хуб бозӣ карда тӯбро соҳиб шуд. ба ин тартиб дигар бора он ба назди дарвоза бармегардад. дар равзанаи гузариши трансферие ки чанде пеш ба итмом расид, дастаи Хуҷанд хеле фаъол буд. ба ҳайати худ ӯ аз дастаи Регард Ҳадас Ҷаҳонгир Эргашевро ҷалб кард. Игор Вукчевич аз дастаи Младости чемпионати Черногория гуфтем ба ин бошгоҳ омад. дар имконият барои кабудпӯшҳо пайдо мешавад ва бубинед ки бозигари рақами 22 даста Бежан Ишонбоизода зарба мезанад. ва ин хеле ноаниқ буд зарбаи задаи
جهانگیر ارگشف بوده است. اینجا ضربه رو کرد، اشتباه کرده، معذرت میخوایم. بازیگر رقم 22 دسته خوجند گفتیم بجان نشان بازیده است که او عین حال در هیئت ذخیره قرار دارد که چند پیش اگر سرمربی اجازه دهد با بازی وارد خواهد شد. گفتن دروازه‌بان دسته خوجند نیکیتا ژیمونز از باشگاه ولس روسیه با هیئت خوجند پیوست. گریگوری میناسیان از بارس قرقیزستان، علیشر شکوروف از باشگاه تیومنی روسیه، یوگنی ترزی از دسته فرانیکل کوسوو، شهباز نوریدینوف از دسته شورتن ازبکستان، دالر شریپوف از دسته شورتن ازبکستان، الکساندر کرستینین از دسته بارس قرقیزستان. این سرمربی است. گفتم که با تازگی با سمت سرمربیگی دسته خوجند آمد. فرصت نوبتی برای خوبون پیدا شد. دروازه‌بان از موقع خود بیرون برآمد و توپ رو با دست داشته گرفت. هیئت دسته خوجند رو باشد در این روزانه گزارشی ترانسفری گفتیم شون پول کامولاف ترک کرد و به استقلال رفت. سرگی اسکانیان با دسته وحش رفت. دلشاد دادابویف با دسته استراوشان رفت. ارسال با داخل جریمه گاه در رقابت دوم توپ رو خوب قبول کردن نتوانست گریگوری میناسیان. اینچنین شابون نایموف با دسته پرواز رفت. شهرت المرودوف با دسته رگارتا دست رفت. دیوید ماموتور، ارتیوم سردیوک و اسلام جان توشپولاتوف نیز هیئت دسته خوجند را ترک کرده بودند. جان سنگین بویف با توپ قرار داشت. ارسال با داخل جریمه گاه سنجر رخصی بویف از پای افتونیده شد. با مقابل اسدبек مختوموف داغالونا بازی کرد. دفاعگر دسته خوجند داور این رو با این بعد نگرفت. بازیگران دسته خوجند رفتی بازی رو کمی آرامتر میکنند. دسته اسخاتا نیز در این روزانه گزارشی ترانسفری به هیئت خود بازیگران را جلب کرد. عبدالباری واسه جانوف از دسته بغدادچی ازبکستان، بکسود سیدوف از دسته الاهلی اردن و دیوربک خولمیرزویف با هیئت بانکداران شامل گردیدند. اینچنین میرجلال قاسموف و حمیدالله عبدالحمیدوف هیئت دسته اسخاتا را در این روزانه گزارشی ترانسفری ترک کردند. از وضعیت استانداردی بازیگران دسته اسخاتا توپ رو با بازی وارد میکنند ولی کبودپوش‌ها آن را صاحب شدند. عکس الهجوم کبودپوش‌ها را ما میتوانیم متوجه بشویم. فیروز قرایف ارسال او با سمت پیش و توپ از میدان بیرون میشود. جام تاجیکستان رو در موسم جاری بازیگران دسته اسخاتا با رقابت با مقابل دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش
баргузор карданд. дар он бозӣ бонгдорон дар майдони худ тавонистанд ки артишиҳоро бо натиҷаи 1-0 мағлуб кунанд. дар дақиқаи 50-уми он бозӣ Сардорбек Хурсандов ба задани гол даст ёфту тими худро ба марҳилаи баъди мусобиқа баровард. дар даври 4-1 ниҳоӣ бошад дастаи Эсхата ба муқобили бошгоҳи Истаравшан бозӣ кард. як бозии ҷолибу сергол ҳам буд. биёед дар аввал ба ҳуҷуми бозигарони дастаи Эсхата таваҷҷӯҳ кунем. инҷо ба тӯб расида натавонист бозигари ин бошгоҳ ва бубинед ки аз пои афтонида мешавад бозигари дастаи Эсхата. довари рақобат Амирҷон Хоркашев ба нуқтаи зарбаи ҷаримавии 11 метра ишора кард. имконияти беҳтарин аст барои бонгдорон то ҳисоби бозиро кушоянд. фишор хеле зиёд буд то ба ин дақиқаҳои қисмати дуюми бозӣ аз ҷониби кабудпӯшҳо ва бубинед ки дар дохили ҷаримагоҳи худ дифогарони ин даста ба иштибоҳ роҳ медиҳанд. иброҳим Шонхоновро дар дохили ҷаримагоҳ аз пой меафтонанд. бозигари рақами 17 дастаи Эсхата ба фоидаи бошгоҳи худ бубинед ки пеналти кор мекунад. дастаи Эсхата дар доираи даври 4-1 ниҳоӣ гуфтем бошгоҳи Истаравшонро қабул кард. бозии сергол ҳам буд. 8 гол дар он бозӣ ба ҳадаф расонида шуд ки 6 онро бонгдорон ба ҳадаф расониданд. Рехсибоев, Зарефов, Саидов, Махтумов ва Восиҷонов ба задани гол даст ёфтанд. 2 голи он рақобатро маҳз Санҷар Рехсибоев ба ҳадаф расонид. Санҷар Рехсибоев омодагӣ мегирад то ин вазъияти стандартиро иҷро кунад. муҳорибаи характерҳо ҳаст инҷо. Никита Жемо ва Санҷар Рехсибоев мебинем ки кадоме аз онҳо иродаи пурқувват дорад, кадоме аз онҳо метавонад ки ин вазъиятро ба фоидаи худ ҳал кунад. зарба ба дохили ҷаримагоҳ ва ин гол аст. дӯстони азиз, Санҷар Рехсибоев дар дақиқаи 60-уми рақобат ҳисоби бозиро боз мекунад. имконияти беҳтаринро инҷо Иброҳим Шонхонов дар дохили ҷаримагоҳи худ пайдо кард. вазъияти голзанӣ, зарбаи пеналтиро муҳайё кард барои бозигарони дастаи Эсхата ва Санҷар Рехсибоев бе ягон мушкилӣ тӯбро ба самти кунҷи рости дарвоза зарба зад. дарвозабон ба самти муқобил ҷаҳиш анҷом дод. самти ҳаракати тӯбро муайян карда натавонист. ба ин тартиб акнун бубинед ки дар дақиқаи 60 ҳисоби бозӣ 0-1 ба нафъи меҳмонон мешавад. дар нимаи аввали рақобат бозигарони дастаи Хуҷанд беҳтарин имконият доштанд. пас аз зарбаи ҷаримавие ки бозигарони дастаи Эсхата анҷом доданд, фурсат барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо гардид. дар дохили ҷаримагоҳ Игор Вукчевич аниқтараш дар дохили ҷаримагоҳ имконият дошт то тӯбро ба дарвоза ворид кунад, вале дифогарон нагузоштанд ки ҳамлавари марказӣ ва рақами 99 дастаи Хуҷанд ба мақсади худ бирасад. Санҷар Рехсибоев тӯбро ба самти хатти муҳофиза пас медиҳад. ирсоли тавелӣ ба самти пеш аст ба мавқеъе ки дар он ҷо Асадбек Махтумов қарор дошт. ҳамдастагони Махтумов ба довар муроҷиат мекунанд ки қоидавайронкунӣ ҷиддӣ буд аз ҷониби бозигари дастаи Хуҷанд ва бояд ба бозигари ин бошгоҳ корти зард нишон дода шавад. вале довар бар ин ақида аст ки на он қадар дағал буд ва аз ин хотир ба он бозингар корти зард нишон надод. Санҷар Рехсибоев омодагӣ мегирад то ин вазъияти стандартиро иҷро кунад.
ارسال او با داخل جریمه‌گاه و ببینید که در رقابت دوم بازیگر دسته خوجند خوب بازی کرد و توپ را از داخل جریمه‌گاه خیش بیرون نمود. عبدالرحمن اوزاقов با توپ ارسال او به سمت پیش به سمت مختوموف است. در رقابت دوم به توپ رسیدن نتوانست. بازیگر رقم 22 دسته اسخط. دیگر باره بازیگران دسته خوجند اداره توپ را به سمت خود میگیرند. دسته اسخط در دور نیم نهایی با مقابل پلنگان وادی وحش بازی کرد. اون بازی نیست مساوی جنباز شد به حساب 1-1. سنجر خسبویف در دقیقه 4 مساوی بازی را کشید. بعدا نوردین همراه قلوف با گذاری 3 دقیقه با گل میزبانان جواب گردانید. حساب بازی 1-1 در وقت اساسی به اتمام رسید و در اجرایش سلسله ضربه های 11 متره به حساب 4-3 بانکداران توانستند که پلنگان وادی وحش را مغلوب کرده به فینال برویند. چگونه که قبلا ذکر کردیم فینال نه اونقدر با کم بازیگران دسته اسخط بود. آن رقابت در همین ورزشگاه در میدان خانگی دسته خوجند برگزار شد. با نتیجه 5-0 دسته شهر ترسونزوده ظفر یافت. بازیگران دسته اسخط نتوانستند که تاریخ سازی کنند. امکانیت نوبتی برای بازیگران دسته اسخط پیدا می شود. مختوموف را ببینید که چگونه ضربه دقیق بعد داخل دروازه انجام داده نتوانست. نیکیتا ژیما از موقع خود بیرون برآمد. راست به سمت بازیگر رقم 22 دسته اسخط حرکت کرده این وضعیت را برطرف کرد. از مهارت انفرادی خود خوب کار گرفته توانست دروازه‌بان دسته خوجند. توپ از میدان بیرون می شود. اوت با فایده بازیگران دسته میزبان است. از ارسال‌های بلند خود می‌خواهد در همین لحظه ها استفاده کند. اصل جان بگیم قلوف لگیونر دسته خوجند ارسال بلندی و با داخل جریمه‌گاه در رقابت دوم بازیگران دسته کبودپوش به توپ رسیدن نتوانستند. اسدبек مختوموف کوشش زیاد کرد تا توپ را صاحب شود. پس بیافتید. اکنون عزت‌الله ترسونوف از نزد دروازه خود توپ را دیگر باره به بازی وارد میکند. امکانیت نوبتی برای کبودپوش هاست. شورت شونازرف از دو تن از بازیگران دسته اسخط توپ را گذرانده نتوانست. سنجر خسبویف هجوم دسته اسخط را میتواند که تقویت بخشد. توپ را خیلی پیش از خود هوا میدهد. دیگر باره آن را صاحب گردید و اینجا او را از پای فیروز قرایف میافتاند. بازی ادامه می‌یابد. دوستان عزیز فیروز قرایف با توپ آن از میدان بیرون شد. در کنار دیگر میدان بازیگر دسته خوجند در زمین خوب است. طبیب اشاره میکند که باید او از میدان گرفته شود. شاید آسیب برداشته‌اش جدی هم هست. دوباره اشاره میکند که بازی باید ادامه داده شود. اصل جان بگیم قلوف با سمت هم دسته دیگرش دوران جان ارگاشف پس میدهد. با توپ سربان دسته خوجند قرار دارد. ارسال او با سمت راست میدان با موقع فیروز قرایف. پس با خط هجوم بود ولی با توپ جهانگیر ارگاشف رسیده نتوانست.
امکانیت نوبتی برای بازیکن دسته اسخط پیدا می شود. ارسال اسدبک مختوموف ضربه بود این که از جانب بازیگر رقم 22 دسته اسخط انجام داده شد. این بازیگر در قسمت اول رقابت نیز امکانیت های گلزنی داشت، ولی با مثل همین ضربه که اجرا کرد آنها را نیز همین طور انجام داده بود. تو با دروازه‌بان برگردانده می شود. بازی دیگر دور 16 که میان باشگاه‌های ریگار تاداز و استراوشان یک ساعت قبل از این رقابت آغاز گردیده بود. الکی با انجام رسید. یکی از رقابت‌های سرگل و جالب هم بود در دوره دور 16 که 6 گل به هدف رسانیده شد. دسته ریگار تاداز در میدان خود بازی کرد و با حساب 4-2 توانست که مهمانان را مغلوب کند، یعنی دسته استراوشان را شکست بدهد. با این ترتیب اکنون موقع‌های دسته‌ها در جدول تغییر می‌یابند. دسته ریگار تاداز از موقع هفتم به موقع پنجم می‌براید. دسته اسخط جای خود را به موقع خوجند عوض می‌کند، به موقع ششم می‌براید. شورت شونظرف از میدان گرفته شد. اکنون در موقع او بیژن نشانبایزاده و بازیگری کردید ماست بازیگری رقم 22 اکنون رقابت را با جای بازیگر رقم 3 ادامه می‌دهد. در جدول آنلاینی اکنون دسته ها جای عوض کنی میکنند. دسته اسخط جای خوجند را میگیرد و خوجند با جای دسته اسخط با موقع 8 میرود. بازی همون ادامه دارد. هجوم های پیهم و خوفناکی بازیگران دسته خوجند ادامه دارد و شاید آنها در ادامه گل ها را به هدف میرسونند. ایگور ووکچویچ از سمت چپ میدان با داخل جریمه‌گاه توپ را ارسال میکند. قسم زیادی بازیگران دسته اسخط با داخل جریمه‌گاه خویش میروند. پس با سمت فیروز قرایف ارسال قرایف با داخل جریمه‌گاه در رقابت دوم ببیند که چگونه بازی میکند. بازیگر دسته اسخط با قرایف برگردانده شد. توپ ارسال او با داخل جریمه‌گاه این مراتب نیست. دفاعگران توانستند که در موقع‌های خود استوارانه بازی کرده این وضعیت را برطرف نمایند. کوشش خیلی زیاد کرده ایستادند صاحبان میدان تا با گل زده سنجر اخسیبویف جواب گردانند. امکانیت با آنها پیدا می‌شود و ببینید که چگونه ضربه انجام داده جهانگیر ارگاشف با ستون دروازه میرسد. بهترین فرصت بود در قسمت دوم که عقابان نتوانستند از این امکانیت استفاده برند. ضربه کنجی است با فایده بازیگران دسته خوجند. امکانیتی عالی برای بازیگران قامت بلند دسته عقابان. ارسال با داخل جریمه‌گاه و ببینید که این مراتب نیز دوران جان ارگاشف نتوانست این فرصت را ثمرناک استفاده برد. دفاعگران در یک لحظه موقع خود را از دست دادند. این باعث بران شد که جهانگیر ارگاشف فرصت ضربه‌زنی پیدا کند. بهترین امکانیت برای بازیگران دسته خوجند پیدا گردید. بهترین فرصت بود تا حساب بازی برابر شود، ولی با بخت مهمانان ستون دروازه آنها را از گل نجات داد.
бозигари дастаи Эсхата дар замин хуб аст. Табибон ба кӯмаки ӯ мераванд. нон дорем ки чандон осеби ҷиддиам набардоштааст ин бозингар. дар таххонаи ҷадвали мусобиқа айни ҳол дастаи Паншер қарор дорад. ин бошгоҳ дар ин мавсим ягон ғалабаро ба қайд нагирифтааст. дар рақобат ба муқобили дастаи Вахш, дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхи бозии хуб нишон дод. бо ҳисоби 2-1 пешсаф ҳам буд, вале он бозӣ дар варзишгоҳи Вахш баргузор шуд. соҳибони майдон тавонистанд ки 2 голи дигар ба ҳадаф расонанд, бо ҳисоби 2-3 ба пирӯзӣ даст ёбанд. ва ба ин тартиб дастаи Паншер дар он бозӣ низ дучори мағлубият гардид. дар умум дар 16 рақобате ки дастаи Паншер доир кардааст, ҳамагӣ 3 мусовӣ дорад, яъне 3 имтиёз ва дар таххонаи ҷадвал аст. дастаи Ҳулбук бошад дар мавқеи 16-ум аст ки ин бошгоҳ 11 имтиёз ба даст овардааст. агар ҳамин тавр рафтан гирад, дастаи Паншер мустақиман ба лига якум меравад. агар ҳамин хел бозиҳои худро бо бохт ҷамъбаст кунад, дастаи Ҳулбук бошад барои боқӣ мондан мубориза мебарад бо дастае ки дар лига якум мавқеи дуюмро ишғол мекунад. бозиҳои гузаришӣ анҷом хоҳад дод. имконият барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва бубинед ки ин маротиб нест Игор Вукчевич ба самти дарвоза зарба зад. ин маротиб нест ҳамон сутуни дарвоза Иззатулло Турсуновро аз гол эмин нигоҳ дошт. талоши зиёд карда аллакай дар 5 дақиқаи охири рақобат 2 фурсати беҳтарини голзанӣ барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо шуд. зарба бо сар ва рост ба самти Иззатулло Турсунов тӯб ҳаракат мекунад. фурсатҳо зиёд шуда истодаанд барои бозигарони дастаи Хуҷанд. мавқеъҳои бозигарони дастаи Эсхата дуруст ишғол нашуда истодаанд. холигиҳо пайдо шуда истодааст. аз ин хотир акнун бозигарони дастаи Хуҷанд метавонанд аз онҳо тадриҷан истифода баранд. ҳуҷуми навбатӣ аз самти чапи майдон оғоз гардид. пас ба самти Игор Вукчевич буд ки тӯбро ба хафу пас медиҳад. ба самти Бояҷон Сангинбоев ва он аз ҷониби Фирдавс Абдусалемов аз майдон берун шуд. аут ба фоидаи бозигарони дастаи Эсхат аст. ҳоҷӣ Абдуманон яке аз бозигароне ки дар ҳайати дастаи Эсхата бозии беҳтарин нишон медиҳад. омодагӣ мегирад ба бозӣ ворид гардад. ӯ бо эҳтимоли зиёд Иброҳим Эшонхоновро аз майдон мегирад. Диёрбек Шавқиев низ ба бозӣ ворид мешавад. ва ӯ Дилшоҷон Каримовро иваз кард. бозӣ идома меёбад. тӯб дар идораи бозигарони дастаи Хуҷанд аст. кӯшиш кард ва тавонист Абдураҳмон Узоқов онро ба фоидаи сафедпӯшҳо бигирад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозигарони дастаи Хуҷанд аст. камтар аз 15 дақиқаи дигар бозигарони дастаи Хуҷанд имконият доранд то ҳисоби бозиро баробар кунанд. як имконияти беҳтарини дигар барои онҳо пайдо мешавад. Фирдавс Абдусалемов ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва Санҷар Ихсибоев дар қабати дуюм хуб бозӣ кард. Никита Жемо тӯбро ба Фирӯз Қараев пас медиҳад. пас ба канори муқобили майдон ба мавқеи Фирӯз. Қараев буд. кабудпӯшҳо ҳамоно бо тӯб ҳастанд ва аз назди пойҳои Бояҷон Сангинбоев
хисибоев тӯбро бозигарони дастаи Эсхата гирифтанд. санҷар хисибоев имконият дорад то як голи дигар ба ҳадаф бирасонад ва бубинед ки бо даст бозӣ мекунад бозигари дастаи Хуҷанд ва довари бозӣ ба ӯ мустақиман корти сурх нишон дод. Асилҷон Бегимқулов бо корти сурх ҷазо дода шуд. бо эҳтимоли зиёд ин бозигар аз майдон гирифта мешавад ва уқубон акнун аз дақиқаи 78 сар карда бозиро 10 нафара идома хоҳанд дод. санҷар хисибоев дар замин хоб аст. осеб бардоштааст ин бозингар. табиб ба кӯмаки ӯ мешитобад то ёрии аввалияро низ расонад. дар бозии марказии даври 14 лигаи олӣ дастаи Хуҷанд ба муқобили дастаи Равшан бозӣ карда буд. дар майдони худ уқубон бо ҳисоби 2-1 мағлуб гардиданд. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Хуҷанд ба амал оварда мешавад. Фирӯз Холматов ба майдон ворид гардид. ӯ Боирҷон Сангинбоевро иваз кард. имконияти хуб аст барои бозигарони дастаи Эсхата. се тан аз бозигарони дастаи меҳмон дар назди тӯб қарор доранд. бо эҳтимоли зиёд ин вазъият бозигузорӣ мешавад. зарба ба дохили ҷаримагоҳ буд аз ҷониби Сардорбек Хурсандов. маъмулан вазъияти стандартиро маҳз ҳамин бозигар иҷро мекунад. дар қисмати аввали бозӣ низ маҳз ҳамин бозигар буд ки ба самти дарвозаи Никита Жему зарба зад. дифогари дарвозабони дастаи Хуҷанд он ҳолатро баргардонда буд. санҷар хисибоев бо тӯб қарор дорад. то ба охир бозигарони дастаи Эсхата тӯбро дар назди пойҳои худ нигоҳ дошта наметавонанд. тӯб аз назди пойҳои санҷар хисибоев аз майдон берун шуд. кабудпӯшо онро ба бозӣ ворид карданд. то рафт душвортар шуда истодааст барои бозигарони дастаи Хуҷанд то ин бозиро наҷот бидиҳанд. зарба аз беруни ҷаримагоҳ зарбаи хуб ҳам буд аз ҷониби ҳоҷи Абдуманон бозигаре ки дар қисмати дуюм ба бозӣ ворид гардид. дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо айни ҳол Азизбек Далиев қарор дорад. бозигари дастаи Барқчи Ҳисор ки дар ҳисоби худ 6 гол дорад. инчунин бозигари дастаи Регар Тадас Эммануэл Фремпонг низ 6 гол дорад. Шонпол Камолаф бозигари дастаи Истиқлол низ 6 гол дорад. Очетунде Олаолува низ аз ҳайати дастаи
равшани шаҳри Кӯлоб 6 гол дорад, яъне 4 тан аз бозигарон бо 6 голи айни ҳол дар садри ҷадвали беҳтарин нишонзанҳо қарор доранд. баъд аз онҳо Жозеф Акумади аз ҳайати дастаи ҳосилот аст бо 5 гол, Илҳом Баротов 5 гол дорад дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо, Дмитро Билянок аз дастаи Вахш низ 5 гол дорад ва Абдухалил Боронов низ аз ҳайати дастаи Вахш 5 гол дорад. инчунин Нуриддин Ҳамроқулов, Кевин Лукас, Сунатулло Исмоилов ва Нгомбе Рудолф аз дастаи ҳосилот дар ҳисоби худ 5 голӣ доранд ва дар мавқеи дуюм қарор доранд дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо. хуб, зарба анҷом дода натавонист. Бекзод Саидов, бозигари дастаи Эсхата, тӯб аз майдон берон шуд. Никита Жемо онро дигар бора ба бозӣ ворид кард. бозигари дастаи Эсхата дар номи худ 4 гол дорад. Ҳамидулло Абдуҳамидов дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо ҳам ҳаст дар мавқеи сеюм. инчунин Даврон Эргашев аз дастаи Хуҷа низ 4 гол дорад. Бахтиёр Зарипов аз дастаи Эсхата 3 гол дорад. имконият барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо мешавад. ирсол ҳам буд аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев ки бенатиҷа ба итмом расид. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи уқубон аст ки пас аз чанд лаҳза онро Фирӯз Қараев иҷро хоҳад кард. ҳоҷӣ Абдуманон, бозигаре ки дар ҳайати дастаи Эсхата аз ҳайати захиравӣ ба бозӣ ворид гардид, дар номи худ 2 голро ба қайд гирифтааст. Фирӯз Қараев низ 2 гол дорад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо маълум мешавад ки ба муқобили бозигарони дастаи Эсхата ба қоида вайронкунӣ роҳ доданд. кабудпӯшҳо вазъияти стандартӣ ба фоидаи бонкдорон аст ки онро Иззатулло Турсунов тӯбро ба бозӣ ворид хоҳад кард. Асадбек Махтумов низ 2 гол дорад аз ҳайати дастаи Эсхата. Мубинҷон Муминов 2 гол дорад. Артём Сердюк аз дастаи Хуҷанд 2 гол дорад. бубинед ки дар рақобат тӯбро соҳиб шуд бозигари дастаи Хуҷанд. беҳтарин имконият барои бозигарони дастаи Хуҷанд пайдо гардид. Игор Вукчевич натавонист ки аз ирсоли ҳамдастааш хуб истифода барад. инҷо дақиқтар бояд гуфт ки пасе ки ба самти ӯ анҷом доданд, суръати тӯб хеле баланд буд. аз ин хотир ҳамдавари марказии дастаи Хуҷанд ба тӯб расида натавонист. ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта мешавад. маълум гардид ки ҳангоми қабули пас ҳоҷӣ Абдуманон дар ҳолати офсайд будааст. довар инро хуб мутаваҷҷеҳ гардид. довари канорӣ байрақчаи худро баланд кард. Давронҷон Эргашев тӯбро аз вазъияти стандартӣ ба бозӣ ворид кард. охири рақобат аст ва табиист ки зуд бозигарон ба иштибоҳ роҳ медиҳанд, чунки монда шуданд ва қуввати онҳо барои бе иштибоҳ гирифтани тӯб намерасад. дақиқаи 86-уми бозӣ ҷараён дорад. айни ҳол дастаи Эсхата бо натиҷаи 0-1 пешсаф аст. Иззатулло Турсунов тӯбро аз зарбаи ҷаримавӣ ба бозӣ ворид мекунад. ирсол ба самти ҳоҷӣ Абдуманон аст. ҳоҷӣ Абдуманон дар рақобат бо дифоъгари дастаи Хуҷанд
توپ را صاحب شدن نتوانست. نیکیتا ژمو دیگر باره اون رو با بازی وارد میکند. بازیگران دسته خوجند امکانیت نوبتی را نتوانستند که استفاده برند. ضربه از مسافه دور بود از جانب بویرجان سنگین بویف که این بازیگر نیست نتوانست ضربه دقیق به سمت دروازه انجام دهد. امیرجان خورکاشف با عزتالله ترسونوف دروازه‌بان دسته اسخط کارت زرد نشان می‌دهد. این کارت زرد سوم است که با بازیگران دسته اسخط نشان داده شد. اولا عبدالرحمن اوزوقов بازیگر رقم 4 این باشگاه با کارت زرد جزا داده شد. بعدا داور با اسدبек مختومов کارت زرد نشان داد که هر دوی این حالت در قسم اول بازی اتفاق افتاده بود. بعدا کارت زرد سوم چگونه که دیدید با عزتالله ترسونوف دروازه‌بان دسته خوجند نشان داده شد. ببینید که از این فرصت نیز کبودپوش‌ها استفاده بردن نتوانستند. چگونه امکانیت‌ها برای آنها پیدا می‌شود، چگونه فرصت هاست که آنها نمی‌توانند از آن استفاده برند. هر دو دسته هم تغییرات با عمل آمدند. فیروز قراєв از میدان گرفت. پرویز بوقیف در موقع او با بازی وارد گردید. بازیگر رقم 4 در هیئت دسته اسخط باشد. بازیگر رقم 8 رستم صبوروف با بازی وارد گردید و بازیگر رقم 7 مؤلف گل یگانه این رقابت سنجر رخسیبویف را عوض کرد. دوران ارگاشف توپ را با داخل جریمه‌گاه ارسال میکند. سفید پوش‌ها دیگر باره آن را صاحب شدند. امکانیت هست که عکس الهجوم نوبتی خویش را سازمان بدهند. با دست بازی میکند. اینجا بازیگر رقم 27 دسته خوجند یوگنی ترزی کارت زرد نوبتی با اون نشان داده شد. دومین کارت زرد با بازیگران دسته خوجند است. فیروز قراєv بازیگری که از میدان گرفته شد در قسمت اول با کارت زرد جزا داده شد و بعدا چگونه که دیدین یوگنی ترزی نیز با دست بازی کرد. بازیگر دسته اسخط را از پای افتانید و او را نیز داور رقابت با کارت زرد جزا داده شد. یادآور میشویم که بازیگران دسته خوجند 10 نفره بازی را ادامه داده ایستادند. در قسمت دوم رقابت اصلجان بیگم قولوف بازیگر رقم 91 قاعده بازی را ویران کرد. در نزد جریمه‌گاه او را داور با کارت زرد جزا داده. بازیگران دسته اسخط دیگر باره با هجوم می‌گذارند. قسمت زیاد کبودپوش‌ها با داخل جریمه‌گاه وارد شدند. فرصت ضربه زنی می‌جوید. بازیگر رقم 8 دسته اسخط ضربه هم اجرا کرد. رستم صبوروف توپ راست با سمت دستان نیکیتا ژمو حرکت کرد. با وجود شماره کمی بازیگران دسته خوجند کبودپوش‌ها نسبت به سفیدپوش‌ها خیلی زیاد با هجوم گذاشته ایستادند. معلوم است که آنها در میدان خود امتیاز از دست دادنی نیستند. امکانیت ها نیز بود برای بازیگران دسته خوجند. چگونه که دیدید دروازه‌بان توانست ضربه زده حمله‌ور این باشگاه را برگرداند. تو به قفا برگردانده می‌شود با سمت فخرالدین ادهمov. بازیگران دسته خوجند پورا با داخل جریمه با داخل نیمه میدان دسته اسخط میآیند.
فشار هم زیاد است از جانب کبودپوش‌ها، ولی انجام دهی حمله به صاحبان میدان نمیرسد. وقتی اساسی رقابت دوستان عزیز به انتها رسید، فیروز خولماتов کوشش کرد که توپ از میدان بیرون نشود. باز هم خولماتov با توپ است، از پای میافتد با نیکیتا ژمو دیگر باره اون برگردانده شد. ارسال دروازه‌بان دسته خوجند با نیمه میدان اسقاط است. سفیدپوش‌ها توپ را صاحب میشوند. ارسال طویل با سمت بازیگر رقم 8 رستم صبوروف بود که دفاعگران دسته خوجند امکانیت ندادند که توپ رفته با این بازیگر رسد. دوران جان ارگاشف در خبط دوم بوریزه برد ولی توپ را از دست داد. دیگر باره کبودپوش‌ها آن را صاحب میشوند. عبدالرحمن اوزوخف توپ را از میدان بیرون میکند. امیرجان خورکاشف با وقت اساسی رقابت 5 دقیقه زم کرد و وقتی کم مونده است برای با آخر رسیدن این رقابت. توپ از میدان بیرون میشود. جداور با فردوس عبدالسلیموف اشاره میکند که باید از خفاتر توپ را با بازی وارد کند و پیش حرکت میکنند کبودپوش‌ها. هجوم از سمت چپ میدان تقویت داده میشود و اینجا در اول دروازه‌بان توپ را صاحب گردید و بعدا بعد از جهش با بالای بازیگر دسته خوجند افتید. دروازه‌بان دسته اسقاط و هم حمله‌گر دسته خود در زمین خوب هستند. جهانگیر ارگاشف بود که در رقابت با عزت‌الله ترسونوف از پای افتید. نخترش دروازه‌بان پس از توپ را قبول کردن با بالای این بازیگر افتید. طبیب با کمکی او میشتابد. معلوم است که آسیب برداشته این دروازه‌بان اونقدر جدی هم نیست. پس از گرفتن یوری اولیه طبی او میتواند که بازی را ادامه دهد. وقتی علاوه کرده داور با قسمت دوم رقابت نیست با آخر رسید، پس از چند لحظه بازی رسما با اتمام خواهد رسید. وقت کشی را میدهد دروازه‌بان دسته اسقاط و او از نزد دروازه خود دیگر باره توپ را با بازی وارد میکند. داور اجازت میدهد که کمی دیگر دسته ها بازی کنند. مهمانان توپ را از اول با بازی وارد خواهند کرد. ارسال درجان کریموف با سمت پیش بود و باز هم اوت با فایده بازیگران دسته خوجند است. مخلصان فوتبال خاطررسان میکنیم که این دربی شهر خوجند است. بازی میان دسته های خوجند و اسقاط در دوره
16 лигаи олӣ яке аз рақобатҳои марказӣ ҳам ҳаст ки бонкдорон айни ҳол бо ҳисоби 0-1 пешсафанд. голи ягонаро дар ин рақобат дар дақиқаи 60 Санҷар Рехсибоев ба анҷом расонид. Ба ин тартиб Амирҷон Хоркашев садои уштаки худро баланд мекунад. бозӣ миёни бошгоҳҳои Хуҷанд ва Эсхата расман ба этмом расид. бонкдорон бо голи задаи Санҷар Рехсибоев ва зарбаи пеналти ба пирӯзии ноил гардиданд. дар ҳамин ҷо мо нез пахши мустақими худро ба этмом мерасонем. бо шумо будам Фирдавс Азимзода ки тӯли 90 дақиқа ин рақобатро тамошо кардам. саломату муваффақ бошед. барномаҳои дигари шабакаи моро пайгирӣ кунед. хайр. Dil